Дӯстони азиз, шаҳри Шанлы Урфа омадем. Дар иҷа дар ҳамон вақтҳои пеш ҳазрати Иброҳима алов мезананд. Алов месӯзад, дар мегира. Не ки ҳазрати Иброҳим худаш намесӯзавад. Дар ҳамон таги пош ов пайдо мешавад, моҳиё пайдо мешаванд. Ина ҳами ҳаму ҷаҳай. Ина ҳами ҷада ҳами ҳазрати Иброҳима алов задагӣ будиянд. Не ки насӯхта буда, ҳами моҳиё пайдо шудагӣ будиянд. Хеле чизако будиянд, ки мехӯрам. Ҳамхе одам бисёр, ҳамхе сер одам. Агар ягон боронӣ боша, ба мумкин ки ба ҳазур ба видео мекунӣ, сурат мегирӣ, айҷа мебиёи, либос прокат мегирӣ.